салом духтарако созе назен саломати хубай ипек мепрсден духтарако марҳамат ина ипекои фасон. баъд як хушхабари дига доставка ҳастаи Россия фақат Москва то бозори Садовода каргокати равон мекунанд. як рӯз да мерава. ина марҳамат каседа дар кораи доставка метавонен муроҷиат кунен. ипека кора бинен чихе ипекои фасони хушрӯ нигоҳ кунен духтарако. ана михе ипеко мепрсден ипекои тоза ина сангоша бинен бо чихе хушрӯ задагиай расветкош ҳамаш ҳастай. мана талха барг ҳаст, мана сиёҳуш ҳаст. мана духтарако интихоб кунен. инами аз анами гилмайда сар меша и тараф кадомша ки мегирен ку анами гилмайдаҳора ино 400 сомона як либосаш. оптови бо арзон меша. ана ин гило бошад 420 сомонай. қохушрой материало шира бинен. бурдан бо аз наздик бинен тамошо бино. иша ишта фасон, иша ишта фасон. ипеки оригинал мекофтен. мана марҳамат ипекои фасони хушрӯви топови гуфти гапо шумода пешниҳод шидагиай мана беҳад фасончаян ҳам гилш ҳам нигоҳ кунед сангош 420 сомон инош диден 400 сомон ана ваёш ана иношам 400 400 иёш 400 сомонай ина ино 400 сомонай. духтарако санга бинен чихе хушрӯ задагиай гилшам қафасона кай духтаро марҳамат ина бисёриён ам хеле гилора мепирсан ина ҳастай. ина духтарако ипекай ина ми гил да глянцеви ипек будку ине ки ипекай тамошо бино глянцеви нестай. мана марҳамат интихоб кунен дарава как доставкатон кунанд. беҳад хушрӯ беҳад фасон. мана чихеле гуфтум як бор дига такрор мекунам. ина гил майда 400 сомон ана гил 420 сомон ана гили майда боша 400 сомон ана бад ина гило боша бо 420 сомон ай духтарако марҳамат гилои фасон гилои хушрӯ. ина касе ки оптови мегира ино бо арзон мешаванд. ҳозир ин гилора нишонтон бутим оптовиш бо арзон мешавад. духтарако расчётона бигирен. и санга бинен охи чихе задагиай духтаро инам хеле сангои фасон инам хеле моделои хушрӯ агар бихоҳен марҳамат интихоб кунен дар рава как бурда шумода расонанд. мана дин намуд санг задагиай санги наздики фасони хушрӯ 420 сомонай нигоҳ кунен духтарако нархшта меарзаи хе набор давози хушрӯ наомадаиста шумо як бор агар аз наздик биненда чихе махқултон мешава. хулоса як бор дигар такрор мекунам нигоҳ кунен ина мино ҳамаш 420 сомониян диден 420 сомон ана ин гил 400 сомон мана ин гил 420 сомон ва ана ин гило бошад 400 сомон. касоне ки бори дигар такрорам шава касоне ки оптови мегиранд ин нархҳо бо арзон мешава. баъд як чизи дигар ки доставка мепрсден Россия доставка доран тавассути карго равон мекунанд то ҳамин Москва равон мекунанд то бозори Садовода мерава метавонен рафта аз амунҷа гирен. хулоса рақамҳо ҳаст муроҷиат кунен.